салом алейкум бародари азиз, салом алейкум ба кулли мардуми мусалмон, касое ки тамошо мекунед, саломи хидмат мерасонам. Бародари азиз, ҳозир айни ҳол дар стройка ҳастем. Касое дар ҷои кор дар кор буд усто мекуфтед, марҳамат бародари азиз. Ана кор ҳаст дар шаҳри Москва, дар метро Ховрина бародари азиз. Плечик дар кора малярчик. Касое ки мақсад метонед усто ҳастен, мақсад рӯзи кориш 2700 рубл то 3000 бародаро. Касое ки мехоҳед марҳамат на бародаро, ҳам стройка ҳастем, на стройка ина ҳамид ронда ҳастем. Далем номрои поёмдагӣ занг бизанед, акай Муҳаммад номдора занг бизанед, биёед мақсад на бибинед. Шаҳри Москва метро Ховрина, метро где-то 500-600 метр дура бародари азиз. Касое ки ба билет кора дар номрои болобдагӣ занг бизанед, номрои хидм даста, билети самолёт тамоми дунё. Бародари азиз, ба чӣ гуна гуфта намонад ки зубори мубина рафтеста, дар ахиран видео мемонам, касе ки чанд қайм метавонед хайротона барасонед. Худо ҳаматон нигоҳбон бошад. Ассалому алайкум бародари азиз, модарои азиз, хоҳарои азиз, ба кулли мардуми мусалмон саломи хидмат мерасонам. ҳазор раҳмат ки то имрӯза мақсад дар бармон ҳастем ва дастгирӣ мекунем. Ҳар як ниёзманд, ҳар як бемор, ҳар як касе ки мақсад муроҷиат мекунем ва мо дастгирӣ мекунем. ҳазор раҳмати калон ба ҳаматон бениҳоят миннатдорам ва имрӯзам мақсад ба хосни бародар муроҷиат кардан, мақсад омадем барои мубинаҷон оператсия дар кори. Бародари азиз, бениҳоят мақсад дастсарочни муҳимай хоҳишай ҳаматон мекунем. Дар муддати 4 моҳ аллакай якад як гуфтаи тоҷикии химон як хобча коғаз кардагине ки ҳеҷ результат нест. Барои чӣ? Барои ки сум дар кори бародари азиз. Бе сум ягон ҷое ки коғазам бари сум дар кори. Барои бародари азиз, мебинед худохайма бои суратча мемонам 670,000 рубли русӣ барои оператсияи мубинаҷон гуфтекан дар шаҳри Москва. Яка дар ҳамин шаҳри Москва метро Новокузнецкий дар касое ки блогеро ҳадомед ки агар ки дар шаҳри Москва бошӣ биёй навор ки бибин ҳаракат кунем, дар муддати 3-4 рӯз ҳаракат кунем, 670,000 ҷамъ кунем, акада битем мақсад мубинаҷон навасташона бара оператсия кунанд тезтарак. ва касое ки дуре дар Тоҷикистон, дар дигар ҷои ин ҳамин видеои моро скачат ки дар каналот бумон, бениҳоят савоби хуб мешавад. мубинаҷон чӣ кор кардагияй ака худаш мефаҳмонад. акаҷон ки як худон салом алейкум мефаҳмонад. салому алейкум бародарои аҳли ислом. ана муддати 4 моҳае ки пиштами даводави кӯдакем худоро ҳазор бор шукр, дардам диҳандаам худаш парвардигорай, шифо диҳандашам. муддати ҳамин 4 моҳе ки медавем хай овардем то чира балинсара ховондем ҳамаша. духтуро гуфтанд ки фонд дабрашатса кунен, фондо дабрашатса кардем. ана якаш ба гардан гирифтагиай, дигараш ба гардан нагирифтак. сума калонай барои ҳамоқа инай бачаҳора бародарора бо чӣ кардем ки хая ёрдам кунанд, чӣ кунанд, касали дилай хай набо чиёша хитон мебинем дар балинса ховондан, ҳама наркоза додан, ҳама ташхисота кадан, ай пула кам чиша бо ҷавоб мондодан. ҳамин 3 рӯзада бо кӯдак дигар хел насрено шидагиай. ҳамин ҳафтада бояд мо оператсияш кунем. бо бояд дастгирии шумо, бояд сиҳат саломат рӯиш кунем Тоҷикистон. ҳароям аз шумо эҳтиромона як хоҳиш мекунем, як дастгирӣ барои ҳамин кӯдаки тифли бегуноҳ. дигар ҳечи хай боқӣ сарбаланд хонабод бошен ҳама парвардигор. бародари азиз, хай ҳама медонем ки як бор дар навор бромаданам ҳар касам гап зада наметавонад, ка мақсад хича гум мекунад. 1 рублай 2 рублай зара меган ҷамъ шавад, дарё шавад. чанд қай ки метавонед, хоҳ 1 рубл, 100 рубл, 50 рубл, чанд қай ки метавонед, ана ҳамин акада парк мақсад ёрдам кунед. дар бараш имрӯз рост шем, ҳама каса як ҷоя мешем, ҳамин акада мақсад дастгирӣ мекунем, навасташ оператсия кунад тезтарак. бародари азиз, ҳама каса бо хоҳиш мекунам занг бизанед, акара мақсад бо бена хабар бигирем, меҳмон чи дар мақсад мубинаҷона хабар бигирем, чанд қай ки метавонед кӯмакотона бирасонед. баъдан хоҳиш мекунам ки ҳамин видеоро паҳн кунем, поделиться ки имо дори ватсап бир чиз дорем, лайка бижа ки паҳн шава тезтарак бародари хайрхоҳ бибинана, мақсад ба доди мубинаҷони мо барасана, биёна кӯмакш кунанд. воқеъ сарбаланду хонобод бошен. худованд ҳамата нигаҳбон бошад. худо ёру мададгоратон. салому алейкум.